падар аз дунё гузашт, соҳиби як фарзанди 3 сола буд. модар тарбияи фарзандро ба уҳда гирифт. бисёрии хускориаш меомаданд, чунки бисёр зани бо ахлоқу зебо буд. аммо модар бошад намехост издиёҷ кунад ба хотири тарбияи фарзандаш. фарзанд ба воя расиду ҷавон шуд. модар доимо ӯро насиҳат мекард, мегуфт: писарҷонам, намозҳоятро бихон, бо худованд наздик бош. лекин писар бошад бо суханҳои модар гӯш намекард ва доимо машғули интернет буд. ҳатто бо ҳамроҳи модари худ наменишаст. рӯзе модараш вориди ҳуҷра шуду сарзанишаш кард. гуфт гӯё ки ман дар ин хона вуҷуд надошта бошам ва аҳамияте бароям намедиҳӣ ва на аз ҳолам мепурсӣ. ба сабаби ҳамин компютери лаънатӣ ҳатто фарзҳои худовандиро ба ҷо намеоварӣ. аммо фарзанд бошад масхара карда ҷавоб гуфт: парво макунед модар, барои шумо ҳам як ҷиҳози компютер мехарам. аз саҳар то бегоҳ дар наздаш мешинед, ҳеҷ гоҳ хаста намешавед. модари бечора хомӯш истод ва фарзанд бошад корашро идома дод, то ин ки болои сарашон ин мусибат омад. рӯзе модар фарзандро дид ки филми ғайриахлоқӣ тамошо дорад. дод зада гуфт: ин чист? аз худо битарс э бачаҷон. насиҳаташ кард, гуфт: ҳаётатро ҳамин хел мегузаронӣ? бачам, метарсам ки ба ҳамин ҳолат аз дунё гузарӣ. касе ки бо чизе зиндагӣ кард, бо ҳамон чиз аз дунё мегузарад. фарзанд бошад чӣ гунае ки одат карда буд, суханҳои модарашро гӯш намекард ва ҳатто бо суханҳои модараш масхара мекард ва аз модар талаб кард ки дар ҳаёташ дахолат накунад ва аз ҳуҷра берун шавад. модар берун шуду гирья мекарду дар ҳаққаш дуо мекард ки аллоҳ гуноҳони фарзандашро биомурзад. 2 рӯз нагузашта бадбахтие рух дод. модари бечора ба бародараш ки имом хатиб буд тамос гирифт ва мегуфт: бародар, тез биёед, дучори мусибате шудам. бародар бошад дарҳол ҳозир шуд. вақто ки дохили ҳуҷра шуданд, ин фарзанди гунаҳгор дар назди компютер бараҳна филми бадахлоқӣ тамошо мекард, дар ҳоле ки ҷон дода буд. модар гирья карда мегуфт: писарам намоз намехонд, оқибаташ чӣ мешуда бошад бародар? бародар гирья кард ва ягон чизе гуфта наметавонист то шустану кафан кардан ва дафн карданаш, то ин ки хоҳарашро зиёдтар ғамгин накунад. аммо худ ба худаш мегуфт: худованд аз касе ғазаб кунад, оқиба ҷонашро ба ҳамин тавр мегирад ва худовандро бо ҳамин ҳол мулоқот мекунад рӯзи қиёмат дар назди ҳамаи мардум. чӣ гунае ки дар ҳадиси муслим аз ҷобир писари абдуллоҳ ривоят шудааст ки гуфт: қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам: юбъасу куллу абдин ала ма мата алайҳ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳар банда бар он чӣ ки мурдааст барангехта мешавад. вала ҳавла вала қуввата илла биллаҳ. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ای مؤمنان، از خدا بترسید و هر شخص باید بنگرد که برای فردا، یعنی برای روز قیامت، چه چیز پیش فرستاده است و از خدا بترسید به درستی که خدا به آن چی میکنید خبردار است. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. و مانند کسانی مباشید که خدا را فراموش کردند، پس خدا از خاطر آنها خودشان را فراموش گردانید. آنها بدکارانند. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. اهل دوزخ و اهل بهشت برابر نیستند. اهل بهشت به مطلب رسندگانند.